устодони донишгоҳи давлатии Кӯлоб аз ҷалб шуданашон ба корҳои иҷборӣ ба дод омада шикояти худро расонаӣ карданд. Чанде аз ин устодони донишгоҳ ба Радиои Озодӣ тамос гирифта аз он шикоят карданд, ки таътили тобистонаи онҳо сарфи сохтмони як боғи фарҳангӣ мешавад. ба гуфти онҳо имсол на фақат истироҳат накарданд, балки пули рухсатиро низ нагирифтаанд. устодон ҳушдор гирифтанд, ки дар бораи мушкили худ ба хабарнигорон лаб накушоянд, вагарна беҷои кор мемонанд. устодон гуфтанд: мо тӯли як сол дарс гуфтем ва хаста шудаем. омӯзгор оҳан нест, вале роҳбарияти донишгоҳ парвои инро надорад. ҳама ба сохтмони боғ сафарбар шуданд. дар идораи молияи минтақаи Кӯлоб ба хабарнигорони Радиои Озодӣ гуфтанд, ки онҳо пули рухсатии омӯзгорони донишгоҳро гузаронида буданд, вале бо дархости роҳбарияти донишгоҳ як бахши ин пулҳоро бозпас гирифтанд. Абдулло Ҳабибулло, раиси донишгоҳи давлатии Кӯлоб гуфтааст, ҳоло 256 омӯзгор пули рухсатии худро гирифтааст ва боқимонда низ пулашонро хоҳанд гирифт. вале ҳуқуқшиносон мегӯянд, омӯзгор вазифадор нест, ки маҷбурӣ ва бе пули рухсатӣ дар сохтмони боғ кор кунад. ба қавли ҳуқуқшиносон, ин поймол кардани ҳуқуқи шаҳрвандии омӯзгорон аст.